Не шумите, детки. Я эфир проведу, хорошо? Потом спокойно можете разговаривать. Ассалому алейкум, гулдухтарони зебо. Рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Аллакай мова шом шуд. Баъзе ҷоҳоваям шом аст. Шоми ҳамагитон ба хайр бошад. духтаро, имрӯз мо як намуди дигар розыгриш гузарондем. 266 рубли чипта харидорӣ мекунем, яъне намерок, ва 8000 рубля хемохема дар ҳамин бозимон як кас бурд мекунад. Яъне розыгриш ба як дона хемохем мондем. Нархи хемохем 8000 рубл. Ҳаматон медонед, беҳад чизи фоидаовар, баъди биологически активни добавкаи фоидаовар аст, духтаро. Ва духтарои азиз, онҳое ки нав ба эфири мо ворид шудан, хушомадед мегӯям. Бо группаҳотон поделиться кунед, духтаро, то ки зиёдтар просмотр гирад. духтаро, пеш аз эфира сар кардан, ҳозир ҳамроҳи шумо дар бораи як мавзӯе ки распространённый гӯем дар ютуб, байни группаҳои корӣ. Ҳамин рӯз як зан қатиман оиди ҳамин одам, консултант, ҷангу ҷанҷол кард, гӯем баҳс кард. Баъд бовар кунед, духтаро, ман личкаи ягон шахсият ба кор ба даъват кардагӣ нестам. Ягон одама личкааш ба даромада кор ба даъват кардагӣ нестам. Ман анами хел эфир мекунам, реклама мекунам. Аз рӯи рекламаи ман одамо худашон мебиёянд аз дигар ширкатҳо. Акнун ҳозир сухан дар бораи дигар ширкат рафта истодааст, духтаро. Бовар кунед, ман ягон кас ба худама одами хуб нишон додагӣ нестам. Ё ки ман аввал манашка будаму яку як бора баъд раққоса шудам. Ин хел шудагиам нестам. Резкий переход на другой уровень жизни, гуфти русоки. Ин хелиам кардагӣ нестам. Ман чӣ гуна будам? Як зани оддӣ, як зани серфарзанд, як модари серфарзанд. Чӣ гуна будам? Ман анами хел мондагӣ ҳастам. Аз аввал онҳое ки эфирҳои мана тамошо мекунанд, видеоҳои моя тамошо мекунанд, ман чӣ гуна будам? Ҳамин хел мондагӣ ҳастам. Лекин онҳое ки худашон яку як бора дигар уровени ҳаёт ба мегузаранд, намегӯянд ки ин аз поведенияи ман, аз рафтору кирдори ман одамо аз ман рафта истодааст. Не, ино айба дар дигар касо мекованд. ҳозир айни ҳол дар ман омада қати ман ҷангу ҷанҷол доранд ки ту одамои ширкати моя дуздида мебарӣ. Охир одамо ягон беақл нестанд ки ман дуздида равам вай одамоя. одамо худашон омаданд, худашон таваҷҷӯҳ ба ширкати атомӣ карда истоданд. Барои чӣ? Барои он ки может бит ман муомилаи хуб дорам, может бит ширкати атомӣ имкониятҳои васеъ дорад, барои ана ҳамин омада истоданд. барои чӣ ҳамин савола наметиҳед? Ё ки мумкин ки шавҳарои ҳамон занҳое ки қати мо омада кор мекунанд, қати шумо кор кардан ба иҷозат наметиҳанд. барои он ки шумо худатонро аз тарафи аз ҳама паст нишон додагӣ ҳастед, ба ҳамин хотир қати шумо хоҳиши кор кардан надоранд. барои чӣ ҳамин савола наметиҳед барои худатон? Ки канӣ барои чӣ ин хел шуда истодааст? Не, шумо бояд омада қати ман ҳамин ҷангу ҷанҷол кунеду фикр мекунед ки ман метарсам аз баъзе одамо. Одам аз одам наметарсад, духтаро. ҳеҷ вақт омада рӯдоба ана одами мана дуздида рафт. Ана мо чӣ асри ягон ғулому ғуломдориве қарор дорем? худова шукр, мо дар давлати демократӣ зиндагӣ дорем. ҳама права голоса дорад, яъне озод бояд гап занад, озод фикраша бояд баён кунад, на ин ки маҷбурӣ духтароя маҷбур мекунед ки бал зананд барои шумо, барои маош гирифтанатон. Бечора духтаро бал мезананд, бечора баъзеҳошон шароит надоранд, аз пули пособияи кӯдакошон мегиранд, аз пенсияи фарзандошон мегиранд, бал мезананд барои пешравии шумо. ин хел намешавад. пеш аз личкаи ман даромада ҳамун лаганбардоро гап задан, фикр кунед хуб ки чӣ гуфта истодаед.
анакнун духтарои азиз, дар командаи ман якчанд духтаро аз дигар ширкат омадагӣ ҳастанд, бале, лекин вақте ки ман аз ширкати дигарӣ худам корро тарк карда ин атомӣ омадам, ман ягон каса ҳамроҳи худам қати биё қати ман рав гуфтагӣ нестам. Даже ҳамин голосое ки ман охирон голосе ки кардам оиди аз кор рафтанам, ҳамаш сахранит шудагӣ. Ман агар мехостам, ман ҳамунҷа одамое даъват мекардам, мерафтам. Ман ягон каса даъват кардагӣ нестам. Шахсе ки оиди кор личкаи ман даромада савол додагӣ, ана он вақт ман саволаш ба ҷавоб додагӣ ҳастам, лекин ягон каса ман даъват кардагӣ нестам. Шумо худатон барои худатон суол диҳед ки барои чӣ одамо тарк карда рафта истоданд, барои чӣ? аз рафтору кирдори худатон. ана ҳамин хел духтарои азиз, акнун биёед розыгриша сар мекунем. чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, ҳар ҳафта мо мегузаронем, лекин имрӯз мо тасмим гирифтем ки саҳарӣ бояд фикр кардем ки то пагоҳа мефурӯшем билетҳое, лекин ҳамин рӯз хушбахтона байни 2 соат ба билетҳое фурӯхтем духтарои азиз. акнун ҳозир ман даромада меёбам. так Фариза спонсори ман ҳастанд. ин кас мана духтаро дар розыгриш 30 нафар иштирок мекунанд. ана 30 нафар аллакай мо байни 2 соат ба билетҳое фурӯхтем. 30 нафар. акнун приложение рандом скачат кардагӣ ҳастам. рақамҳо аз 1 то 30. так аз 1 до 30. до 30. ана духтарои азиз, акнун бисмилло гуфта сар мекунем. як кас бурд мекунад духтарои азиз, як нафар бурд мекунад. рақами 12 духтаро, рақами 12 ки бошанд ин кас? рухшона спонсор. ана духтарои азиз, рухшона табрик мекунем, шумо соҳиби хему хем гардидед. рухшона амин духтаре ки ман ба фикрам аз командаи ман. рухшонаҷон, хоҳари азиз, муборакбод мегӯем шумоя бо тӯҳфаи бурд кардагитон. хемохем барои организм беҳад фоидаовар аст. биологически активный добавкаи беҳад хуб аст ки аз организм тамоми камбудиҳои организма бартараф мекунад. узвҳое ки корҳояш суст аст ба кор медарорад. хулоса перезагрузка организма меравад баъди истеъмоли хемохем духтарои азиз. анакнун биёед ман смсҳои шумоя хонам духтарон. замира, ман қариб 2 ҳафта шуд намедаром ҳеҷ ҷо. ғариб духтар навиштанд. так атоми ура, ғариб чӣ ҳол дорӣ? муборак шавад, муборак шавад, бори дигар муборак шавад рухшонаҷон, тӯҳфаи бурд кардагитон. онҳое ки бурд накарданд духтаро, боз мо мегузаронем 266 рубл, 200 рубл, он қадар маблағи калон нест. ҳама метавонад иштирок кунад. барои ба номи 2 кас даромад салом дод, магар ғариб духтар. так духтари зебо рухшонаҷон, мошолло. марьям, салом алейкум, созен хубен? апаҷони рудобаҷон, фарзандакотон соз иншалло. ва алейкум салом хоҳари азиз, худоро шукр. замира, ман безор шудам аз ҳамин одамо, бовар кунед. манам безор шудам замира. барои чӣ? барои он ки ман личкаи ягон кас даромада ҷангу ҷанҷол кардагӣ нестам ки одами мана бурдӣ ё ки мана одама дуздидӣ гуфтанд. баъд ман даромада гап задам ки ин гапи гуфтагӣ беҳад ҷавобгариаш беҳад калон аст. ответственности калон. як гапа гуфтӣ, ту бояд доказательства дошта бошӣ, исбот дошта бошӣ. лёнчики дим, скажи потише пусть. бояд исбот дошта бошӣ. як каса як чиз ба гунаҳгор кардан ба ҳаққу ҳуқуқ надорад ягон кас. бори дигар мегӯм ки ҳозир мо дар асре қарор дорем ки асри озодӣ аст, на ин ки ғулому ғуломдорӣ ки маҷбур карда як одама баста дар командатон гирифта монед ки ин кор кунаду барои шумо бал занад. не,
одам он ҷое мерафта кор мекунад ки барои вай комфорт бошад ҳаматарафа, ҳам аз ҷиҳати кор кардан, ҳам аз ҷиҳати муомила. Маданияти суханронӣ баъзеошон тамоман надоранд. ҳақоратшаб мекунанд, мана ҳақорат мекунанд забони русӣ кати охир ту ҳамун забони русия хушрӯ ёдгир, баъд гап зан. бе ҳамунам бечораи халқи мо дар назди ҳамин мардум шарманда шудагианд аз рӯи бесаводишон. ҳамин шумо бар ин дута бесавод баромада ҳама ҷой шарманда карданд. Так салом алейкум, қосим аминов навиштанд. ғариб чӣ ба ғалти боябор хунтона супоред. Так Салаҳиддин ассалому алейкум. Апаи Рудоба, шумо дурустми, саломатитон нағзми. Ва алейкум салом духтарои азиз, худоро шукр, раҳмат. Так чӣ хел медузӣ, ман ҳайрон, чӣ мо рафта аз дасташ кашида овардем, касе биёяд, марҳамат. Бале духтаро, касе биёяд, ман намегӯям ки ту аз кадом ширкат омадӣ, аз ҳамон ширкат, фалони ширкат омадӣ, не рав қати ваё кор кун, қати мо кор накун, барои ваё бал зан. Ман хел намегӯям ҳеҷ вақт. Ягон аснаванӣ надорум, апа чӣ хел метавонам қатитон дар связь буром. Суҳайлоҷон Одилов навистанд. рақамҳои телефонии ман дар охири ҳамин эфир закреплено мешавад. духтаро ҳаминҷа нависед. Хасан хун супоридам, рӯзи ҷумъа мерам. Так духтарои азиз, хулоса ана ҳамин хел гап. бовар кунед аз ҳамин гапҳои бесаводонаи бемаънӣ безор шудам. ман то он вақте ки ман маҷбур нашавам эфир баромада гап намезанам духтаро. вақте ки уже мегӯянд ку косаи сабр лабрез мешавад, ана он вақт гап мезанад. як ваи беасос, як чӣ мегӯяд, як каса ҳамин беасос як чизба гунаҳгор мекунӣ. Беасос, асос надорад. кани ягон ҷо ман даромада чӣ гуфтагӣ бошам, мисол кани ягон каса ба кор даъват кардагӣ бошам, аз дигар ширкатҳо биёред гуфтагӣ бошам, кани биёр доказательства, марҳамат гап зан. баъд ман гунаҳгор бошам, узр мепурсам, бахшиш мепурсам. ман аз узр пурсидан шарм намекунам. шахсе ки айбаша ба калла мегирад, он шахс шахси аз ҳама дастойне аст. так замира, шумо дар апаи Рудоба рост мегӯед, беасос гунаҳгор мешӣ. ҳо ман дар атомӣ кор мекунам, кори осона, кайфората чизе дар корте мехарӣ. атомӣ ба пеш. дар ширкати атомӣ баъдҳои беҳтарин аст духтаро, ки одамо аз он харидорӣ карда саломатишона вастанавид кардагӣ ҳастанд. духтаро ҳавои мебинед, ина ҳаво беҳад, тираи безеб. хайрият ҳамин беседка будаст ки либосо ҳаминҷа қоқ мекунем. либосо ҳаминҷа. ана боз борон сар кард духтаро, берун баромадам ки хонава бачаҳо хонава ҳамаш. так бениҳоят корама дӯст медорам, Самира навиштам. ман ҳам инчунин хоҳари азиз, беҳад кори мо коре ки барои одамо, барои халқ, барои мардум мо фоида мебиёрем. яъне саломатиёшона вастанавид мекунем, барқарор мекунем бо ҳамин консултатсиямо. как дистрибьютор мо консултировать мекунем ва саломатишона барқарор мекунем. духтарои азиз, онҳое ки то ҳол дар ширкати атомӣ номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат барои ҳамкорӣ ба рақамҳои телефонии ман 895 840 97 96 нависед, занг занед. пурра ба пуррагӣ мефаҳмонам, маълумоти кофӣ медиҳам. вақте буд ки духтаро ман ҳам дар бораи ширкати атомӣ маълумоти кофӣ надоштам. манам намедонистам ки ҳамин ширкат чунин маҳсулотҳои хуб дорад барои саломатии фоидаовар, чунин биологически активни добавкаҳои беҳтарин дорад. ман дар бораи ин маълумот надоштам. ва вақте ки спонсори ман личкаи ман даромада
суҳбат кард, оиди кор ҳамаша фаҳмонд. Баъд ман дилгарм шудаму баъд ман ҳамин ширкат ба номнавист шуда корро шурӯъ кардам. Ба ҳамин хотир мумкин шумо ҳам дар бораи ин ширкат маълумоти пурра надоред, ба ватсапи ман нависед, ба пуррагӣ корро мефаҳмонам ва ҳамкорӣ мекунем духтаро. Так, акнун ҳозир аз як вай смсотона мехонам духтаро, баъдан эфирамона ба охир мерасонем, барои он ки борон сахт борида истодааст. Апай рудоба шумо пушрӯи ҳастем ки ранги так канали мада ки подписатсия кардагӣ. Замира влог, ман подписатсия кардагӣ ҳастам. Замира, ман якчанд маротиба каналатонро сообщество мондам ко. Мунира Раҷабова, салом алейкум. Ва алейкум салом хоҳари азиз, хуш омадед ба эфири мо. Мада комментарий навис, сайта биёвум. Так. Духтарои азиз, барои регистратсия паспорти тоҷикӣ пластикӣ лозим, вид на жительство ёки паспорти русӣ, духтарои азиз. Так, раҳмат, апаи рудоба навиштам. духтаро биёед эфира ба охир расонем. Валя Петровна, аҷоиб зани ширин забон. Так, Алина Ғарм навиштан. Апаи рудоба смси мана нахондед. Хондам хоҳарҷон. Смси ҳамаи хондагӣ ҳастам. Алина, апаи рудоба смси мана нахондед. Хондам хоҳарҷон ку. Шаҳритуз Зардак навиштан. Салом апаи рудоба, Шаҳритуз шаҳри мо 60 градус. Бале, Шаҳритуз охир границаи Афғонистон ба ку беҳад гарм аст. Шаҳритуз, Термез, беҳад ин ва ё ин минтақаҳо беҳад гарм ҳастанд. духтаро, ина борони сахт сар шуд. Эфира ба охир мерасонам. Аллакай 20 дақиқа боз эфир карда истодаем. Так, Муҳаммадёр, апаи рудоба, хоҳаротон аз север, аз куҷояш, Советский ё Югорск? Хоҳарои ман аз шаҳри Сургут ҳастанд. Дар шаҳри Сургут кор мекунанд, зиндагӣ мекунанд. барои онҳое ки репетитори забони англисӣ лозим аст, забони русӣ лозим аст, марҳамат ба ман муроҷиат кунед. Як хоҳари ман муаллимаи забони русӣ, репетиторства кати машғул аст дар шаҳри Сургут. ҷиянам муаллимаи забони англисӣ, кӯдакоя ҳамин репетитор барои кӯдакоя тайёр мекунад барои мактаб забони англисӣ кати. Марҳамат духтаро, нависед, рақамошонро медиҳам. Агар лозим бошад, фарзандотонро мебаред, ёд медиҳам забона. Айни ҳол тоҷик забоноя репетитор вай мекунад, дарс медиҳад хоҳарои ман. духтарои азиз, эфири имрӯзамона ба охир мерасонем. Ба ҳаматон ташаккури зиёд ки иштирок кардед. Насиб иншоалло эфири ояндамона зиёдтар мекунем соаташа. ҳозир бошад борон сахт шуд, связиам ҳозир гум мешавад. Ба ҳамин хотир як ҷаҳони сипос ба ҳаматон. Рухшонаҷон, барои бурд карданатон бори дигар табрик мекунам. Саломат бошед, сарбаланд бошед, муваффақ бошед.